салом алейкум ба ҳамаи бародароне ки дар шаҳри ғарибӣ дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд. Маълумоти каме бошад дар бораи МТС мо ба шумо пешниҳод мекунем. Аз памятники баъзе курсе ки ба мо пешниҳод кардагиам, мо аз шумо дар ин ҷо камеам бошад маълумоти мухтасар, маълумоти пурра барои шумо пешниҳод мекунем. Дар ин ҷо мо як чанд рақамҳоро пешниҳод мекунем баҳри шумо ки барои шумо ҳар рӯз дар кор мешавад. Ҳар рӯза шумо метавонед ки инҳоро истифода барем. Рақами аввалини мо 0890 аст. 0890 барои занг задан бо ҳамсӯҳбат шудан бо оператори МТС мебошад. Ҳамаи маълумоте ки дар дасти мо аст дар бораи связи мобили МТС мебошад. 0890 барои кӯтоҳ занг задани оператори мобили МТС. Агар шумо хоҳед ки аз МТС маълумоти пурра, маълумоти зиёдатӣ дар бораи компания, дар бораи Wi-Fi роутер, дар бораи интернети хонагӣ, шумо метавонед ки 8800 25 00 890 занг занед. Ба ин рақам занг занед, шумо метавонед ки ба дигар связҳои мобили МТС пайваст шавед. Боз мо дар ин ҷо рақами дигар дорем ки ва шумо маълумот метиҳад. Ситорача 111 ситорача 0887 решетка ба шумо агар намоё набошад. Ситорача 111 ситорача 0887 барои донистани номри худ донистани номри худ ва мобили связи МТС. ё ки метавонед шумо танҳо гӯш кунед. 0887-ро набирад мекунед. 0887 танҳо бе ягон ситорача. 0887 решеткаам намезанед ва ситорачаам набирад намекунед. Дар ин ҳолат шумо метавонед ки шунавед. Метавонед ки шунавед 0887 номри мобили телефони худатон. Шумо баъдан метавонед ки ин кодҳоро истифода баред ва боз агар телефони шумо пул надошта бошад, дар баланс шумо пул надошта бошед, шумо метавонед ба рақамҳои ситорача 110 ситорача номери телефон B18 метавонед ки 8 дабалид кунед, метавонед ки дабалид накунед. Ситорача 110 ситорача номри муштарӣ ва решетка визовро, тукмачаи визовро пахш мекунед. Сообщение ба ҳамон муштарӣ меравад ки ба ин кас, ба ин номер занг занед. Илтимос ва хоҳиш мекунем. Агар шумо хоҳед ки расходи худро фаҳмед ки шумо дар як рӯз чанд пул расход мекунед ва мехоҳед ки эконом кунед, пас ба ситорача 152 ситорача 1 решетка тукмачаи визовро пахш кунед. ҳаррӯза детализатсияи шумо, расходи шумо ҳаррӯза ба воситаи SMS сообщение ба шумо меояд ва шумо маълумоти пурра мегиред ки дар як рӯз чанд пул расход кардаем ва пули шумо дар чиҳо расход шудааст. Боз мегӯм, расходи асосие ки дар МТС шумо дониста мешавад. Ситорача 115 ситорача 1 решетка маълумоти пурра дар бораи расходи ҳаррӯзаи шумо мебошад. Ин буд информатсие ки бо воситаи коди асосӣ ва ҳаррӯзаи истифодаи шумо ин аст ва дар давоми ин видео мо мемонем ки чӣ предложение, кадом намуди предложение барои мо бисёртар ёрдам мекунад вақте ки мо нахоҳем ки ин комбинатсияро истифода барем. Барои мо пешниҳод мекунад памятники курсовой компанияи МТС, барои мо пешниҳод мекунад ки предложение мои МТС аз ҳама беҳтар аст ки касе ки смартфон дошта бошад. Касоне ки смартфон надошта бошад, ин кодҳое ки мо нишон дадем шумо метавонед ки истифода баред. Агар предложение мои МТС, агар шумо смартфон дошта бошед, телефонои калон дошта бошед, шумо метавонед ки истифода баред аз барномаи мои МТС. Дар давоми ин видео ман албатта маълумот дар бораи мои МТС мегузорам ва пешкаши шумо мекунам. Шумо метавонед ки дар канали мо подписатсия кунед ва маълумотҳои пурра дар бораи дигар
операторҳои шаҳри Екатеринбург дастрас кунед ва предложениёе ки аз тарафи компания барои мо пешниҳод мекунанд, мо барои шумо пешниҳод мекунем ва ба ин ҳамаш ба фоидаи шумост. Шумо боз метавонед ки видеои моро падидица кунед, то ки дигарро аз ин